25 апрели соли 2026 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо ибтикори факултати иқтисоди рақамӣ ва технологияҳои инноватсионӣ конференсияи байналмилалии илми амалӣ таҳти унвони масъалаҳои назариявии амалии татбиқи зеҳнисунъӣ дар бахшҳои алоҳида бо иштироки васеъи олимон, муҳаққиқон, устодони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, донишҷӯён ва мутахассисони соҳа доир гардид. дар оғози чорабинӣ дастовардҳои илмии тадқиқотии устодони факултет, китобҳои тозанашр ва маводҳои илмӣ таълимӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд, ки таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба худ ҷалб намуд. ин намоиш ҳамчун рамзи рушди фаъолияти илмӣ ва таҳкими иқтидори зеҳнии донишгоҳ арзёбӣ гардид. зимни ифтитоҳи конференсия муовини ректор оид ба илм ва инноватсияи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Қутбуддин Муқимов таъкид дошт, ки баргузории чунин ҳамоишҳо дар заминаи ҳуҷҷатҳои стратегӣ ва барномаҳои давлатӣ амалӣ мегардад. ин конференсия дар доираи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ солҳои 2020-2040, стратегияи рушди зеҳнии сунъӣ дар ҷумҳури Тоҷикистон то соли 2040, солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия солҳои 2025-2030 ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳури Тоҷикистон баргузор мегардад. ҳадафи асосии чорабинӣ таҳлилу баррасии масъалаҳои истифодаи зеҳни сунъӣ, рушди иқтисоди рақамӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир дар соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ ва иҷтимоӣ мебошад. сипас Некрӯз Муминзода, сармутахассиси раёсати илм ва инноватсияи вазорати маориф ва илми ҷумҳури Тоҷикистон бо сухани ифтитоҳӣ қайд намуд, ки ҷумҳури Тоҷикистон сиёсати устувор ва пайгиронаро дар самти гузариш ба иқтисоди донишбунёд амалӣ менамояд. ин раванд дар асоси стратегияи миллии ҷумҳури Тоҷикистон то солҳои 2030, барномаҳои миёнамуҳлати давлатӣ амалӣ шуда ба баландбардоштани рақобатпазирии иқтисоди миллӣ равона шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди технологияҳои рақамӣ, зеҳни сунъӣ ва инфраструктураи иттилоотӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. зеҳни сунъӣ дар таҳлил ва пешгӯии равандҳои иқтисодӣ нақши муҳим бозида имкон медиҳад, ки қарорҳо дақиқ ва асоснок қабул шаванд. дар идомаи чорабинӣ профессори донишгоҳи миллии Тоҷикистон Шамсзода Илёс Сафар дар мавзӯи ҳолатҳои қонунӣ ва муаммоҳои иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳури Тоҷикистон баромад намуда, самтҳои асосии рушди иқтисоди рақамиро шаҳр дод. дар ин замина ифтитоҳи парки технологияи иттилоотӣ дар шаҳри Душанбе ҳамчун қадами муҳим дар рушди иқтисоди рақамӣ арзёбӣ гардид. зимни суханронӣ қайд шуд, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ қадномаи Созмони Милали Муттаҳидро оид ба нақши зеҳни сунъӣ дар рушди устувор, ки бо пешниҳоди Тоҷикистон қабул гардид, пазируфт. дар Душанбе таъсиси маркази зеҳни сунъии Осиёи марказӣ дар назар аст, ки аллакай зиёда аз 750 мутахассис ҷавон дар ин самт омода гардиданд. дар Тоҷикистон зиёда аз 10 ихтисоси зеҳни сунъӣ дар мактабҳои олӣ фаъолият дошта, дар 100 мактаби миёна низ омӯзиши зеҳни сунъӣ оғоз шудааст. бо ҷорӣ гардидани портали ягонаи давлатии е-ҳукуматиҷӣ беш аз 65 мақомоти давлатӣ ба низоми рақамӣ пайваст гардиданд, ки ин қадами муҳим дар коҳиши қоғазбозӣ ва баландбардоштани шаффофият мебошад. дар идома олимон ва коршиносон аз кишварҳои гуногун аз ҷумла Россия ва Ӯзбекистон, инчунин намояндагони вазорату идораҳо дар мавзӯъҳои иқтисоди сабз, рақамикунонии нақлиёт, тиҷорати электронӣ, истифодаи зеҳни сунъӣ дар экология маърузаҳо пешниҳод намуданд. масъалаҳои татбиқи зеҳни сунъӣ дар иқтисодиёт, мушкилот ва дурнамои рушди иқтисоди рақамӣ, истифодаи зеҳни сунъӣ дар соҳаи иҷтимоӣ, таҳлили маълумоти калон бо усулҳои муосири математикӣ ва рушди технологияҳои рақамии молиявӣ мавриди баррасии амиқ қарор гирифтанд. ҳамзамон таваҷҷӯҳи махсус ба масъалаҳои танзими ҳуқуқӣ ва сиёсати давлатӣ дар самти рушди технологияҳои иттилоотӣ ва зеҳни сунъӣ, таъмини амнияти иттилоотӣ ва ҳифзи моликияти зеҳнӣ зоҳир карда шуд. иштирокдорон имкониятҳои рақамикунонии соҳаи нақлиёт, истифодаи зеҳни сунъӣ дар назорат ва ҳифзи прияхҳо дар шароити тағйирёбии иқлим, татбиқи технологияҳои рақамӣ дар соҳаи табиатшиносӣ ва экология, инчунин баландбардоштани бехатарии роҳҳо тавассути технологияи муосирро мавриди таҳлил қарор доданд. дар ҷараёни конференсия маърузаҳои илмии пурмуҳтаво пешниҳод гардида, муҳокимаҳои судманд ва мубодилаи таҷриба байни иштирокдорон сурат гирифт. татбиқи васеъи зеҳни сунъӣ метавонад ба рушди устувори иқтисоди миллӣ, баландбардоштани самаранокии идоракунӣ ва беҳтар гардидани сифати хизматрасониҳо мусоидат намоянд. дар анҷоми чорабинӣ иштирокдорон пешниҳод ва тавсияҳои худро ҷиҳати рушди минбаъдаи истифодаи технологияҳои зеҳни сунъӣ дар бахшҳои гуногун иброз дошта, аҳамияти чунин ҳамоиши илмиро барои тақвияти ҳамкориҳои байналмилалӣ ва рушди илм таъкид намуданд.